салом ба мухлисони футболи тоҷик, махсусан онҳое ки чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи Якумро пайгирӣ мекунанд. Се даври баъди танаффус дар марҳилаи равзанаи трансфериро мухтасар бароятон шарҳ медиҳем. даврҳои 11, 12 ва 13 баъди танаффуси равзанаи трансферӣ сипарӣ гардиданд, вале мисле ки ба ҷадвали чемпионат дар мавқеъҳо на зарар ворид шудааст, на суде. Масалан, Парвоз дар мавқеи аввал аст ва бозии гузашта қариб буд аз Саразми Панҷакен шикаст бихӯрад, аммо мусовӣ боз ҳам онҳоро бо 3 имтиёзи зиёд аз Ҳулбук дар ҷои аввал нишон медиҳад. Сомони Данғара бозиҳои худро ҳамон гунае буд идома медиҳад ва мавқеи сеюмро ба касе доданӣ нест. моҳири ёвон дар ин миён хоҳиши зиёде дорад барои роҳ ёфтан ба Лигаи Олӣ ва дар чоргона муборизаҳои худро давом медиҳад. саройкамари 5 ин дастаи ба қавле мардумӣ пеш ягон тими дигари Лигаи Якум сар хам намекунад ва бештари бозиҳои худро бо ғалаба паси сар намуд ки ҳаминак дар мавқеи панҷуманд ва дар даври 13 сардори шаҳри Турсунзодаро шикаст доданд ки ин 3 имтиёз онҳоро ба чоргона наздик намуд. Исфара ва Душанбе ҳарчанд 5-6 холӣ доранд, аммо хеле заифанд. ду мавқеи охирро миёни худ тақсим карданд. хулас бозиҳои 3 даври охир чӣ гуна сипарӣ шуданд, дар ин нақши барнома хоҳед фаҳмид. нахуст оғоз мекунем аз бозии даври 12 чемпионат ки яке аз дастаҳои муддаӣ Ҳулбуки Восе дар майдони худ Исфараро қабул карда буд. ғайри он ки бозии мазкур барои дастаи Ҳулбук 3 имтиёзи ба қавле баҷон баробарро меовард, ҳамчунин мухлисони минбари майдони Теша Исмоил шоҳиди голҳои зиёде шуданд. аз аввали бозӣ футболбозони Ҳулбук ба задани гол шурӯъ намуданд ва то охири дидор чанд маротиба тӯбро вориди дарвозаи меҳмонон карданд. дар таҳияи Дилшод Назирмаҳдов тамошо кунед. яке аз бозиҳои ҷолибу сергол дар даври 12 чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол байни дастаҳои Лигаи Якум дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Восе ба номи Теша Исмоилов баргузор шуд, ки дар ин дидор дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе дастаи Исфараи шаҳри Исфараро қабул намуд. баробари ворид шудани дастаҳо ба майдон ва садо додани суруди миллии Тоҷикистон довари марказӣ Аслиддин Тағоев бозиро оғоз намуд. дастаи Ҳулбук ки дар марҳилаи аввали чемпионат дар садри ҷадвали мусобиқа қарор дошт, аз дақиқаҳои аввал бартариро ба даст гирифта чандин ҳолатҳои хатарнокро дар назди дарвозаи рақибон созмон дод. дар дақиқаи 12 майдондорӣ ҳимоятгари канории дастаи Ҳулбук Алишоҳ Худойқулов аз ҷониби ҳимоятгарони дастаи Исфара аз пой афтонида шуд, ки довари марказӣ дар ин ҳолат зарбаи ҷаримавии пеналти таъин намуд. имконияти мазкурро ҳимоятгари дастаи Ҳулбук Ҳасан Рустамов ба гол анҷом дода дастаи хешро дар ҳисоби бозӣ ба пеш баровард. бо гузашти 10 дақиқа аз голи аввали соҳибони майдон футболбози нав ба даста даъватшуда Хайреддин Турахонов тавонист ки голи нахустини худро дар ҳайати дастаи Ҳулбук ба ҳадаф расонида ҳисоби бозиро 2-0 намояд. голи сеюми дастаи Ҳулбукро дар дақиқаи 31 майдондорӣ боз ҳам Хайреддин Турахонов ба ҳадаф расонида ҳамин тариқ дар дидори нахустини худ дар ҳайати дастаи Ҳулбук ду голро дар номи худ сабт намуд. ҳарчанд дар идомаи нимаи аввали майдондорӣ футболбозони ҳарду даста имкон доштанд ки ҳисоби бозиро тағйир диҳанд, вале дигар дастаҳо ба задани гол шарафёб нашуданд ва қисмати аввали бозӣ бо ҳисоби 3-0 бар нафъи дастаи Ҳулбук ба анҷом расида дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар нимаи дуюми майдондорӣ низ дастаи Ҳулбук пешсафиро аз даст надода дар дақиқаи 54 майдондорӣ бо як зарбаи зебову ҳадафраси Бахтиёр Чориев дастаи соҳибони майдон голи навбатии худро ба ҳадаф расониданд. ҳамлавари бо таҷрибаи дастаи Ҳулбук Зоир Холматов низ дар ин бозӣ муаллифи яке аз голҳо шуд, ки ӯ баъди кӯшишҳои зиёд ниҳоят дар дақиқаи 88 майдондорӣ голи навбатии худро дар мавсими имсола ба ҳадаф расонида ҳамин тариқ шумораи голҳои дастаи Ҳулбукро низ дар дидори имрӯза афзун намуд. ниҳоят бозии мазкур бо ҳисоби калони 5-0 бар нафъи дастаи Ҳулбуки ноҳияи Восе ба анҷом расид ва шогирдони Ҷурахон Мирзоев дар дидори имрӯза 3 имтиёзи навбатиро соҳиб шуда барои ёфтан ба Лигаи Олии мамлакат муборизаро идома медиҳанд. бозии пурчидат ва серголу дорои эҳсосоти зиёд ин миёни тимҳои Парвоз ва Саразми Панҷакен дар доираи рақобатҳои даври 13 чемпионат сурат гирифт. гуфтем дастаи сахти ҷадвал ҳатман шогирдони Раҳматулло Фузайловро голборон мекунанд ки не, ба ҳар голи Парвоз дастаи Сараз зуд ҷавоб мегардонид ва кор то ҷое расид ки мо ҳисоби боварнокарданиро дидем. ин гуна омор ҳатто дастаҳои сахти чемпионат бар муқобили Парвоз надоштанд. як шаҳри кӯтоҳи ин бозӣ дар сӯҷаи хурди ҳамкоронамон.
бозии дастаҳои парвоз ва саразм дар доираи рақобатҳои даври 13-уми чемпионати футболи кишвар миёни дастаҳои лигаи якум яке аз дидорҳои хеле ҷолибу диданӣ буд ки мухлисон шоҳиди голҳои зиёде шуданд. Рақобат дар майдони марказии шаҳри Панҷакен сурат гирифт ва аввалин голи дидорро футболбози дастаи парвоз Алинур Ниёзбеков дар дақиқаи 24 ба ҳадаф расонид. Ин голи Алинур ягона голи дидор дар қисми якум буд. Дар қисми дуюми бозӣ ҳарду дастаҳо паёпай ба задани гол даст ёфтанд. Аввалин шуда дар дақиқаи 62 футболбози дастаи Саразм Паҳлавон Баҳризода ҳисоби бозиро баробар намуд. Ҳамагӣ баъди 4 дақиқа футболбози дастаи Парвоз Ҷаҳонгир Алиев ҳисобро 2-1 ба фоидаи Парвоз кард. Баъдан Алинур боз як голи дигар ба дарвозаи Саразм ворид намуд ва ҳисоб то дақиқаи 76 3-1 ба нафъи Парвоз буд. баъдан сатҳи бозигузории дастаи Саразм дар муқобили Парвоз тағйир ёфт ва дар дақиқаи 82 Раҳматҷон Ҳамидов зарбаи қавиеро ба дарвозаи Парвоз равон кард ки дарвозабон аз уҳдаи баргардонидани он набаромад. Бозигари дигари дастаи Саразм Парвиз Боқиохунов дар дақиқаи 85 дидор аз зарбаи 11 метра голи охиринро ба ҳадаф расонид ки билохира рақобати мазкур бо ҳисоби 3-3 хотима ёфт. дар даври 11-уми лигаи якум боз ҳам як бозии хубе баргузор шуда буд. ин рақобати дастаҳои Моҳири Ёвон ва сардори шаҳри Турсунзода мебошад. Моҳир барои роҳ ёфтан ба мавқеъҳои якум ва дуюм воқеан рақиби арзанда ҳам барои Парвоз ва ҳам барои Ҳулбуку Сомон мебошад. дар ҳама мавқеъ бозингарони хуб доранд ва дорои тактикаи хоси худ дар бозиҳо ҳастанд ки ин чиз онҳоро муваффақ нишон медиҳад. сардор бошад нисбати ҳамаи дастаҳои дигар хоҳиши калон дорад ва барои ин чиз кӯшиши беандоза ҳам мекунад. аммо натиҷаи бозӣ бо дастаи Ёвон бар зидди хоҳишҳои онҳо буд. хулас ин бозӣ ҳам аз мадди назари ҳамкорони мо дур намонд ва имкон аст якҷо тамошо намоем. рақобати дастаҳои Моҳири Ёвон ва сардори шаҳри Турсунзода дар доираи бозиҳои даври 11-уми чемпионати Тоҷикистон хеле пуршиддат ва сергол сурат гирифт. ҳанӯз аз аввали рақобат бозигарони дастаи Сардор ба ҳуҷум гузаштанд ва голи аввалини дидорро ба самар расониданд ки ин дар дақиқаи 14-уми бозӣ бо зарбаи қавии Диловаршо Ғаниев ба миён омад. футболбози дигари дастаи Сардор Анушервон Наврӯзов дар дақиқаи 19-уми дидор боз як фурсати дигарро истифода бурда натиҷаро 2-0 кард. дар дақиқаи 22 Саид Исроил Саидов футболбози дастаи Моҳир голи аввалини тимашро вориди дарвоза кард ва ҳисоб 2-1 шуд. Ҳоҷи Акбар Холмуродов футболбози дастаи Моҳир дар ин бозӣ паёпай ба задани гол даст ёфта ба номаш дубуро сабт намуд. нахуст дар дақиқаи 23 ва голи дуюмро дар дақиқаи 29 ба самар расонд. дар ина гузашта футболбозони дастаи Сардор зарбаи пеналти кор карданд. аниқтараш дар дақиқаи 33 Диловар Шарифзода натиҷаро баробар кард. бо ҳамин қисми аввали дидор хотима ёфт. дар нимаи дуюм бошад футболбозони Моҳир аз рӯи омор ба куллӣ аз тими ҳариф бартарӣ доштанд. онҳо дар ин қисм ба задани 2 голи дигар даст ёфтанд ки голҳоро боз ҳам Ҳоҷи Акбар Холмуродов зад ва аввалин покери лигаи якумро баъди танаффус ба қайд гирифт. бо ҳамин дастаи Моҳир бо ҳисоби 5-3 бар дастаи Сардор ғалаба кард ва бо касби 3 имтиёзи дигар дар ҷадвал мавқеи худро дар зинаи 4 мустаҳкам намуд. рӯзи гузашта дар даври 13-ум дастаи Сарҳадчӣ дар майдони худ Сомони Данғараро қабул кард. Сомон мусаллам аст ки бо қадамҳои устувор фақат ба пеш ҳаракат мекунад ва рӯҳия ё худ мотиватсияи баланди кориро доро ҳастанд. аз ин рӯ онҳо қариб ки шикаст намехӯранд. Сарҳадчӣ бошад сатҳи бозигузорӣ ва сифати маҳорати инфиродии бозингарон нисбати даври якум фарқкунанда аст. аз ин рӯ Сомони Данғара муқобили онҳо бозии хеле мушкилеро паси сар кард. боз ҳам суҷаи омодакардаи ҳамкоронамонро дар ин бора тамошо намоед. дастаи Сарҳадчии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ ки таи 3 сол боз дар лигаи якуми мамлакат майдондорӣ менамояд, имсол воқеан ба мушкилотҳои назаррас рӯбарӯ шуда истодааст. ҳарчанд роҳбарияти даста дар баробари футболбозони маҳаллӣ ва ҳайати худ як қатор футболбозони бомаҳоратро аз дигар дастаҳои минтақаи клуб ва берун аз он ҷалб карда бошанд ҳам, вале натиҷаҳо барои онҳо чандон қаноатмандкунанда нест. ёдовар мешавем ки дар соли ҷорӣ дастаи Сарҳадчии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадониро мутахассиси ватанӣ дар гузашта яке аз беҳтарин
ҳамлаварони кишвар Нумонҷон Ҳакимов ба ӯҳда гирифта, аз 12 бозӣ анҷом дода 2 ғолибият ба даст оварда, дар бозиҳои дигар ба шикаст дучор шудааст. марҳилаи аввал чӣ хеле ки шумо шоҳид будед, барои мо хеле мушкил гузашт. мо машқу тамринҳоро аз моҳи феврал сар кардем, вале бачаҳое ки даъват карда будем хай тайёрам шуда будем. баъд бисёри бозиҳои мо аз сабаби майдонмон тайёр набуданд, ҳамаи бозимон қариб дар сафар баргузор гардид. аз ин лиҳозам мо камтарак мушкилӣ кашидем ва бачаҳомонам камтар бетаҷриба буданд. соз бозӣ кардан, бозиҳои нағз кардан хай чӣ хеле ки имсол лига якум пурқувват шудагиаст ҳамаи дастҳо, қариб ҳамаи дастҳо, ягон дастаи сус нест ки мисол хай бигем ки имтиёз гирифта мешавад ва аз ин сабаб камтарак таҷрибаи мо камӣ кард. бисёри бозиҳои мо ба бох рӯбарӯ шудем ва якчанд бозӣ ки дар хонаи худ кардем ва як ғалаба дар хонаи худмон кардем. ин ба дастаи Сардор буд. ин қадар ба мушкилиёт дучор шудем ва ҳукумати ноҳияи Ҳамадонӣ, мақомоти иҷроии ҳукумати давлатии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ бар мо дастгирӣ кард ва нагузошт ки мо роҳафтода шавем. моро дастгирӣ кард ва марҳилаи якум ки тамом шуд, акунои трансферӣ ки ҳуй шуд, мо бачаҳои навро даъват кардем ба даста ва тӯли 10 рӯз бачаҳомо сбор сарҷамона сбор гузаштем, дар машқҳои дастаҷамона гузарондем дар ноҳияи Шуробод, дар ҳавои боду ҳавои салқини ноҳияи Шамсиддин Шоҳин гузарондем ки бачаҳо хеле тайёр шуданд ва мо роҳафтода нестем ва мо кӯшиш мекунем ки марҳилаи дуюмда ба панҷгонаи аввал ворид шавем. ҳарчанд дастаи сарҳадчӣ дар оғози марҳилаи дуюм бар дастаи Исфараи шаҳри Исфара бо ҳисоби калони 4-2 ғолиб шуда бошанд ҳам, вале дар бозии дигари марҳилаи дуюм дар сафар аз дастаи Саройкамар бо ҳисоби 3-2 шикаст хӯрд. бозии навбатии дастаи сарҳадчӣ бошад ин навбат дар майдони худ бо яке аз дастаҳои пешсафи Лигаи якум Сомони ноҳияи Данғара баргузор хоҳад шуд ки футболбозони даста ба ин бозӣ бо тайёрии ҷиддӣ ба майдон меоянд. бо даста дар марҳилаи дуюм Худоидодов Амирҷон буд ки ба дастаи мо даъват шуд ва Мирзо Шариф даъват шуд аз собиқ футболбози дастаи Ҳулбук ва якчанд бозингари дигар ки пуртаҷриба буданд, пеш дар дастаи мо бозӣ мекарданд, дар дигар давлатҳо буданд ва ба даста шомил шуданд ва хеле бозиҳои хуб кардастанд. даста дар ҳолати хуб қарор дорад. дастаи Сомон ҳам дастаи пурқувват аст, ҳама бачаҳошонам бачаҳои пуртаҷриба ҳастанд, аммо бачаҳои мо ҳам бачаҳои пуртаҷриба ҳастанд ва мо чӣ хеле ки хати бачаҳо ду бозӣ аллакай гузарондем, ман бачаҳомона баҳои хуб додам бозиҳошонда. ман умед дорам ки бозии хуб мешавад. Фаррух Сафолов яке аз роҳбарони ҷавон дар миёни дастаҳои Лигаи якуми мамлакат ба ҳисоб меравад ва таи 2 сол боз роҳбарии дастаи сарҳадчиро ба ӯҳда дорад. ӯ мегӯяд мақсади асосии мо ин пеш аз ҳама фаъолияти босамар дар Лигаи якуми мамлакат ва тарбия намудани кадрҳои маҳаллӣ барои дастаҳои мунтахаб мебошад. хушбахтона дастаи сарҳадчӣ дар ин ҳадафи худ то андозае муваффақ гардида истодааст ва дарвозабони навраси даста Абубакр Раҳмонқулов ки дастпарвари мактаби варзишии ноҳияи Мир Саид Али Ҳамадонӣ мебошад, дар ҳайати наврасони то 17-солаи мунтахаби наврасони Тоҷикистон дар қаҳрамонии Ассотсиатсияи футболи Осиёи марказӣ фаъолияти хуб нишон дода, дар бозии охирини даста барои ишғоли ҷойи сеюм унвони беҳтарин бозигарро ба даст овард. иттилоъ дода шуд ки ба монанди Абубакр боз чандин футболбозони дигари наврас дар ноҳияи Ҳамадонӣ тарбия ва ба камол расида истодааст ки ояндаи наздик онҳоро низ дар дастаҳои мунтахаби кишвар дида метавонем. бозии даври 13-уми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои Лигаи якуми мамлакат бо иштироки дастаҳои сарҳадчии ноҳияи Ҳамадонӣ ва Сомони ноҳияи Данғара дар варзишгоҳи марказии ноҳия баргузор шуд. баробари ворид шудани дастаҳо ба майдон суруди миллии Тоҷикистон садо дод ва довари марказӣ Абубакр Маҳмадов ба бозӣ ҳусни оғоз бахшид. бояд гуфт ки бозии мазкур аз дақиқаҳои аввал бар суди дастаи Сомон оғоз гардида, дастаи меҳмонон дар назди дарвозаи рақиб чандин ҳолатҳои хуби голзаниро созмон дод. дар дақиқаи 10 майдондорӣ бошад, баъди хатои ҳимоятгарони канории футболбозони дастаи Сомон тӯбро соҳиб шуда, бо голи задаи беҳтарин ҳамлавари дастаи Сомон Сафарбек Қурбонов пешсаф шуданд. дастаи сарҳадчӣ низ дар қисмати аввали майдондорӣ имкон дошт ки дасти кам 3 гол ба дарвозаи рақиб ворид намояд, вале шогирдони Ҷаваршоҳ Шоғиёсов дар хати ҳимоя хуб майдондорӣ карда имкон надоданд ки ҳуҷумҳои созмондодаи соҳибони майдон ба гол анҷом ёбанд. ҳамин тариқ қисмати аввали майдондорӣ бо ҳисоби 1-0 бар нафъи дастаи меҳмонон Сомони ноҳияи Данғара ба анҷом расид.
дар қисмати дуюми бозӣ бошад боз ҳам дастаҳои як бозии зебову ҳуҷумкор нишон дода пайҳам ба дарвозаи ҳамдигар ҳолатҳои голзаниро созмон медоданд. Дастаи сарҳадчӣ ки дар ҳисоби бозӣ ақибмонӣ мекард бештар дар ҳамла қарор дошта имкониятҳои хуби баробар кардани ҳисоби бозиро ба миён оварданд. Аммо дар ин қисмати бозӣ низ дигар дастаҳо ба задани гол мушарраф нашуданд ва ҳамин тариқ дастаи Сомон ки дар сегонаи беҳтарини мавсим ҷойгир аст бо як мушкилӣ бар дастаи сарҳадчӣ ғолиб омада се имтиёзи заруриро дар дидори имрӯза соҳиб шуданд. Дастаи сарҳадчӣ бошад аллакай аз бозӣ ба бозӣ имкониятҳои голзанӣ ва дар маҷмӯъ бозигузории худро беҳтару хубтар намуда истодааст ва мухлисони даста умед бар он доранд ки дар бозиҳои навбатӣ ин даста низ ба пирӯзиҳо ноил мешавад. бозиҳои дигари даври 13-ум ба таври зайл сурат гирифтанд. фақат ҳамин ки бинобар иштироки Шодмон дар ҷоми Тоҷикистон ва бозингарони Душанбе дар мусобиқаи КАФ Ю-17 ба рӯзҳои дигар гузаронида шуданд. аз ин роҳ ҳоло ду бозии ин давр барпо нашуд. дигарҳо бо чунин ҳисоб ҷанбаст намуданд. бозии дастаҳои Сардор ва Саройкамар дар майдони Талко Арена ба нафъи бозингарони дастаи Саройкамар хотима ёфт. ин бозингарон дар дидор тавонистанд бо ҳисоби 3-1 бар дастаи Сардор ғалаба намоянд. бозии дастаҳои Файзкан ва Ёқут яке аз бозиҳои хеле пуршиддат буд, чунки Ёқут баъди марҳилаи танаффус ҳаминак ба қавле ба худ меояд ва муқобили Файзкан якбора 3 голи беҷавоб мезанад ки бо ин ҳисоб бозии мазкур хотима ёфт ва Ёқут 3 имтиёзи лозимиро моли худ намуд. дастаи Шодмон ва Моҳир чигунае ки гуфтем бозӣ накарданд бо сабабҳои маълум ва бозии дастаҳои Сарҳадчӣ ва Сомон бо ҳисоби 1-0 ба нафъи дастаи Данғарагӣ хотима ёфт. дастаи Сараз ва Парвоз як бозии баробарро нишон доданд ва дар ниҳоят бо ҳисоби 3-3 ин бозиам хотима ёфт. ҷадвали мусобиқаи мазкур ба таври зайл аст. дастаи Парвоз ҳамоно дар мавқеи аввал қарор дорад ва то ин дам ҷамъуҷам 32 имтиёз ба даст овардааст. дастаи Ҳулбук бошад 3 имтиёз кам дорад аз ҳарифи ҷадвалии худ ва бо 29 имтиёз дар мавқеи дуюм қарор гирифтааст. Сомон ҳам дар мавқеи сеюм аст, чигунае ки пеш аз марҳилаи танаффус дар ҳамин мавқеъ буд ва ҳоло 23 имтиёз дорад ки барои ҷой гирифтан дар мавқеъҳои якум дуюм кӯшиши беандоза мекунад. дастаи Моҳир 22 имтиёз дорад ва мавқеъи чорумро моли худ кардааст. дастаҳои Исфара ва Душанбе чигунае ки гуфтем яке аз заифтарин дастаҳои чемпионат ба ҳисоб мераванд ва то ин дам Исфара 6 имтиёз ва Душанбе 5 имтиёз гирифтанд ки ду мавқеъи хонаи охири ҷадвалро ба ҳам тақсим карданд. бозиҳои оянда яъне даври 14-уми чемпионат ба мо рақобатҳои хеле шадидро ба миён хоҳад овард. махсусан бозии дастаҳои Сарразм ва Моҳир ки яке аз рақобатҳои марказии давр ҳисобида мешавад. ҳар дуи дастаҳо дар ҳолати хуби варзишӣ қарор доранд ва умед аст ки як бозии серголро ба намоиш мегузоранд. дастаи Файзкан дар майдони худ дастаи Саройкамарро интизор аст. дастаи Душанбе бошад дар шаҳри Душанбе бо дастаи Исфара мубориза мебарад. сардори шаҳри Турсунзода дар майдони худ дастаи навкори дигар Сомони Данғараро интизор аст ва Шодмони Ҳисор бошад дар майдони худ бо дастаи Ёқути шаҳри Ваҳдат мубориза мебарад. ва охирин бозӣ ин бозии дастаҳои Сарҳадчӣ ва Ҳулбук аст ки дар майдони хонагии дастаи Сарҳадчӣ сурат мегирад. ин нашри навбатии барномаи фат буд ки доир ба рақобатҳои даврҳои 11-ум, 12-ум ва 13-уми чемпионати футболии кишвар миёни дастаҳои Лигаи Якум таҳия гардид. то нашри навбатӣ пирӯз бошед.